Хушру як нуқтаи савдора ман шумода тавсия метиҳам марҳамат биёен бовар кунен ҳам интихоби зиёди материал зиёд айҷада интихоб ҳам зиёдай ҳам беҳад зебояй ҳатман омада тамошо кунен ҳам арзонай бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза рияди Хитой бозор дим қаторш мана диден нӯҳум контейнер ҳозир ворид мегардем аз дохил ман шумода нишон метиҳам ки чӣ доранд дар инҷа аз ҳамин 10 сомон сар карда шумо метавонед ки матоъ харидорӣ кунед ира бинед чӣ хушрӯ инчунин духтарако бисёриҳо барои ин палто барои кардиган барои двойко материал мекованд нархошон 30 сом 35 сом ҳам хелай 30 сом 35 сомон нархои пальтоборӣ мана интихоба бинен иҷада ино чанд сомаянд Я 25 сом барошон 220 барои костюм ҳам хеле ана барои туника двойка ҳам худодам туника двойка лапша барош 220 35 сом диден лапшара хушругиша диден 30 сомон метиҳанд шумода вай лапшора бинен духтаро чихе фасонан оригинал ина и цветша бинен бо чихе хушрувай аҷоиб ҳамаш арзон шудагиай духтарако иёра бинен чихе ғавсан фасонан а и тараф чи ҳам вариантҳои тобистона ҳам вариантҳои зимистона зиёдай ҳатман биёен айпеш тамошо кунен ина ира бинен материалша чихе хушрӯ и чанд сомай 30 сомона 1 метрш тамошо бино марамат омада айпеш бо бинен анаи вариантҳои чи ҳам аста диден чихе хушрӯ 25 сомонӣ айпеш баҳорай тамошо бино бисёриҳо мепурсанд биёен айпеш бо бинен боварӣ дору маъқултон мешавад ина иёра бинен охи 30 сом 35 сом палтоворӣ метри як ами вай материал ина ангурка мепурсанд ангуркаҳои хушрӯ доштиянд ино чанд пулан 25 сом ва ира бинен духтарако 25 сомон ира бинен якташа мегирен чи кирта медузен чи болопӯш медузен беҳтарин вариант мешавад шута мепӯшен ҳичи намешавад сифаташам хушрӯай ки иам зур будая и чанд пула 25 сом иам 25 сомон тамошо бино ина марҳамат материалҳои двойкада мешидагӣ бисёрай ина болопӯшда киртада ҳама чӣ доранд охир мана ана ино барои классический костюмову брукам хеле юбкаву мепурсанд ку аз иноям будай ё чанд пул и ранги ҳарир мақсудае тамошо бино бинен ранги материалҳои дубай аст ку марамад ина расветкаҳошам зиёда ё чанд пулай блеск дора 30 сомон нигоҳ кунед тамошо бино барои болопӯш мегиранд ку бинен худашонам хеле блеск дора 1 метрш 30 сомонай материал я намуд хушрӯай ки маъқултон меша двойко дайна бисёриҳо костюм брук медузанд ку ё юбка катир беҳад хушрӯай духтаро марамат ҳатман анами нуқтаи савдо биёен боварӣ дорум ки ҳам нархошон маъқултон мешава ҳам интихоби анамин хел матоъои зебошон итуракура бинен духтаро чихе хушрӯанд марҳамат ман шумода оз як нуқтаи савдоро тавсия метиҳам нигоҳ кунен ҳамино барои сарандоз мегиранд барои фатача барои кӯдако бинен барои фатои калон бисёр мехаранд бинен чихе хушрӯ акция рафтаистай нархошона 25 сомон кардагианд нархи 1 метрш 25 сомон иҷода чанд узор дора ина биненда чихе хушрӯи шашта фасон и шашта фасон анаи намудаш боша 15 сомонай бинен чихе хушрӯае духтарако марамат беҳад фасонай нархошон дастрасай инаи цвечам будай диден слоновая кость чанд будаю сафед чанд будай ино 15 сомонӣ метрш бозори Корвон тарафи пажарка рияди Хитой бозор дуюм қаторш рияди Хитой бозор дуюм қаторш мана нӯҳум контейнер ман рақамашонам мемонам дар рӯи экран барои маълумоти бештар бо метавонед ки муроҷиат кунед беҳад иҷада интихоб зиёдай мана тургир бошен ҳатман анами нуқтаи савдо биёен ҳама чӣ доранд метражне ҳозир бисёриҳо анамин намуд турора мепурсанд духтарако нигоҳ кунед чихе хушрӯянд блестящи бештар медонен барои сарандоз мегиранд барои ина упаковкаи сабато мегиранд украшения мекунанд рӯзои тӯйда барои украшениям хушрӯай декор карданда нигоҳ кунед ҳамаи ҳамино метрш 10 сомон буда бинед қариб 40 расветкаи фасон дора беҳад интихоб зиёдай марамат каседа даркорай ҳатман биёен бозори Корвон тарафи
пожарка ряди хитой бузор дуюм қаторуш марамат нахым контейнерина нахым контейнер даян ма ира бинен чихи хушрувай интихоб хеле зиёдай ина каддом меша мегирен нархошон 10 сомон нархи 1 метраш 10 сомон сиёшам хушрувдай диден духтаро хулоса беҳтарин вариантҳо метавонед ан ҳамин нуқтаи савдо омада айпеш бо тамошо кунен интихоб кунен дар авака харидорӣ кунен духтарако касоне ки оптовӣ меган марамад ё ки мисол бисёр мегиранд доставка доранд тамошо бино ан ҳамин намуд турора бинен ино киртавуриам хушрувай барои аросако кирта мекунанд хушрувай диден чанд расветка дора беҳад фасон инаи цветчам хушру диден баъд сафедчам ҳастай барои сарандозам мешава барои киртаям гирен хушрувай сетичниё нархаш нархи 1 метраш 30 сомонай касе ки оптовӣ мегира бо арзон мешава инчунин тамошобинони азиз шумо метавонед барои чихоло аз анаи намуд ласо харидорӣ кунен хушруван ира бинен блески ира бинен тамошобино аҷоиботай хулоса дӯстони азиз ино метраш чанд сомай ласора 10 сомон метри и ласояй ана 30 сомон бошад метри анамино диден чихи хушру биёен айпеш бо бинен ана инора биненда чихи айпеш хушруван киртадам фасон мебиёни цветиш махсус беҳад хушру бозори корвон тарафи пожарка даян рияди хитой бозор дуюм қаторушда наҳум контейнер рақамашон аст дар рӯи экран суроғара наёфтен ё ягон маълумоти бештар хоҳед мараванд муроҷиат кунед ва духтароира бинен чихи хушру марҳамат ҳозир сезони ҳамина омадестай ҳама мепурсад нигоҳ кунед духтаро як нуқтаи савдода аксия рафтестай метраш 25 сомона қа хушрувай ки материалаш прадояй шушта мепушен ҳичи намешава ина боло пуш метонен кунен курта поча двойка ҳама чи мешава дузонен аҷоибот хушрувай ира бинен қафасонае мана инаи бо вайш дигая гилыш иш гилыш дигай материалшам дигарай мана иям хушру гилша бинен чихе фасонакай марамат дӯстони азиз каседа дар кораи ҳатман биёен бозори корвон инаи гила бисёриё мепурсанд дар гирбишин тамошо бино и материала гирен состараям қа хушруай ки шута мепушен ҳичи намешава бозори корвон тарафи пожарка якм дарвоза рияди хитой бозор дуюм қаторуша наҳум контейнер рақамашон аст дар рӯи экран барои маълумоти бештар муроҷиат кунен бо шумода мефаҳмонанд касе ки зиёд мегирад доставка дорана и категории фасон духтаро нигоҳ кунен ина марҳамат барои болопӯш мегирен барои юбка мегирен барои кирта мегирен беҳтарин вариантҳо ёфтумтона дар як нуқтаи савдо аксия рафтестай 25 сомон кардагиян ҳам қа хушрӯи материалашон ки ира бинен ё ҳичи намеша материалаш шушта мепушен ҳам қа фасонакай двойкачо одам истифода мебаранд мисол шарф даяма чизе хоҳен 1 метраш 25 сомон бо барашон калоная сербара нигоҳ кунед чихи хушру марамат чанд узор дора аҳамиятенда ҳамаш тигр медонам ки духтарако бисёр тигр мехоҳанд ин ҳамин нуқтаи савдо биёен 25 сомон метраш харидорӣ кунед бозори корвон тарафи пожарка якм дарвоза рияди хитой бозор дуюм қаторуш тамошобино мана наҳум контейнер иҷода интихоб зиёдай аями 10 сомон сар карда аз 15 сомон сар карда дар ин нуқтаи савдо шумо материал метавонед харидорӣ кунед диден иҷа ҳама вақт арзона ҳама вақт аксия доранд рако распродажа рафтестай нигоҳ кунед қариб 10 расветкаи фасони намхе вилвето ҳастай микровилветои фасон нигоҳ кунед чихи хушрӯи материалаш аксия рафтестай метрша 15 сомон кардагиян ина марамат каседа дар кораи духтарако ҳатман биёен айпеш бинен беҳад расветкачиҳои хушрӯ дора бинен ира бинен чихи хушрӯи расветкаошон ҳамаи ҳамино метраш 15 сомонӣ шидагиай омада айпеш бинен харидорӣ кунед духтарако бозори корвон тарафи пожарка якм дарвоза рияди хитой бозор дуюм қаторуш наҳум контейнер ма рақамашонам мемонам дар рӯи экран барои маълумоти бештар бо метавонед ки хучонда муроҷиат кунед инаинаш бо узор доштай диден чихи хушрӯ хулоса чанд расветкаи фасон чанд модели хушрӯ ҳамаш аксия дафтидагиай 15 сомон духтаракои хушрӯ нигоҳ кунен арусако барои шумо намхе турои фасон ёфтам бинен чихи хушрӯчая 15 сомон 1 метраш 15 сомон иҷара бинен чихи интихоб зиёддай барои сарандоз мисол мегиранд барои ин хел сабату барои болои киртада чихол мекунанд кун аҷоибот вариантҳо ҳамаи расветкаҳо ҳаст 1 метраш 15 сомон бозори корвон тарафи
пажарка якм дарвоза даян тамошобино рияди хитой бозор аст ку дуюм қаториш мана нӯҳум контейнер иҷа биёен ина ӯ тарафш ҳамаш даҳсмай биёен айпеш бо бинен боварӣ дорум ки маъқултон мешава чӣ цвете дар кӯрайтона меёбен